Салом алейкум, хуш омадед ба канали ма. Мана тантаран богал. Бомарда кима бомада галоварда. Галоварда немҷада. Ҳозима галода да омондам шава. Баъд ҳози як овиҷ шумагӣ бояд бихӯрам. Дар овиҷ шумагӣ ма имбир дохтам, як лимон дохтам. Ҳамин хел мебонамш ки як 10 дақиқа беста барои ҳам жира ов мекунад ва ҳам саломатимон фоида дорад. Имбир барои мӯи сара бақувват кардан фоида дорад, барои дил, барои ҳама чи карочи фоида дорад. Немтари берунда ами қабар хушрӯи борида ки нигоҳ кунед. Чӣ хел барфи хушрӯя. Саҳар гулакура мардакам берун бировард. Ма ай сабаби ки мисол кӯрхонара кардам, имрӯз мардакам одихтад. Хона даштим гулакураи бировард уже овардакшон. Вақте ки дигонам омада гевед, мада палатка оварда бад, шоколад оварда як гала. Неша ма уже шудма шагита гулак ма додам. Мана шоколадом оварда, духтаракам да шапкача оварда. Шапкача оварда духтарам да. Ине хели бозичаш оварда. Хели бозича оварда, короче ра мегарда бад. Попшичаш харида, детский попшичаш харида духтаракам да. Светиш беҳад хушрӯи бад. Худам да перчатки харида. Ранги худашан ям хел перчатки харида. На даринаш хавсакака мадан ям хел харида. Духтаракам да чанд пар нижний белье харида. Бачам да не харида бо инҷа. Худам да киртакада оварда. Вале киртара пушум бада тана нишонтам неки дузандаи хеле чихел бугам хушрӯ медуза киртора да таво хушрӯ медуза ки худаш медуза. Беҳад кирта хушрӯ оварда. ин осина кушабне чихел хушрӯ. Ай магазин ягон фарқ надора. Хелишкада бо пешакшда гойна даҳанакш маҳкамаки хушрӯ ай пешакшда хикисача зада. Амақаки қадш хеле дарози ба нест. ҳози хеле киртоҳози мо дадам ку хеле дарози ба нева мисол ами бояд попшиёт камтар, попшиёво камтар, мисол бурукад метова. Хеле духтаи оварда. На раҳмати калон ки моро худованд хесебиам хеле гуна кард. Иди, мамочка, иди к мамочке. Иди к мамочке, иди. Светамон вайрон шуда гибад, амаки шавҳарам омад созаш кард. Бечора бо омадай бо хатиша буред падаркаи дига оварда хонада. Роғани алиф ки оварда, ма роғани алифгири бисёртар дар тухам, бирён, салата истифода мебарам. Баъд макарон оварда, шакар оварда. Меҳмон атои худоа, ина меҳмон мия бо падарка меорам ода. Раҳмати калон ки бо ман будед. Подписаться кунем ҳатман. Дастгирӣ кунед. Раҳмати калон.